имрӯзҳо дари идораҳои иваз кардан ва додани шиноснома дар Душанбе пуранбӯҳ аст. Мардум дар суҳуфи шабакаҳои иҷтимоӣ шиква мекунанд, соатҳо навбат мепоянд. Гоҳо навбатпоияшон то шабона рӯзҳо идома меёбад, аммо на ҳар кас рӯи рост ҳарфашро пеши камера мегӯяд. роҳ ёфтани хабарнигор ба ин маконҳо душвориҳо дорад ва на ҳама вақт мегузоранд воқеиятҳо аз чаҳорчӯби ин деворҳо берун барояд. мифтоҳуддин сокини шаҳри Панҷакент аст. ӯ барои иваз намудани ҷойи зист 3 шабона рӯз интизор мондааст. танҳо барои як печат ё ки як имзо мо бояд 130-140 одам бошем дар рӯйхат. мӯйсафедон ва кӯдаконро дар навбатҳои тӯлонӣ мебинем. гоҳо миёни мардум ҷанҷолу баҳс мехезад. бархе мехоҳанд бенавбат корашон буд шавад. бояд ҳамаи пиронсолоне ки паспорти кӯҳна доранд алиш карда шавад. бояд ҳамин мӯҳлатро дарозтар диҳанд ки мардум хеле саросима шуда ва болои ҳам набиёнд. боиси ин навбатҳои тӯлонӣ қарори ҳукумат аз аввали ҳамин сол гуфта мешавад ки бар тибқи он дигар бо шиносномаҳои кӯҳна симкор дода намешавад. бояд ба кортҳои нав иваз шаванд. мардум мегӯянд бояд марказҳои қабулу додани ҳуҷҷатҳо зиёдтар шаванд ё кормандонро биафзоянд. ба қавли Орзу Маҳмад ин одамонро аз заҳмат мераҳонад. хай омадем ай сар соати 5 очрат истодем то озра очрат нарасидистаи моро. хай мехоҳем ки амира як чораша бинанд ягон кабинети дига зиёдтӣ кунанд амин халқ азоб накашад даи гармиё чи. қаблан мақомот гуфта буданд ки барои пешгирӣ аз навбатпоӣ соатҳои кориро дар идораҳои марбута афзудаанд. чун мебинем ҳанӯз ин тасмим ба навбатпоӣ хотима набахшидааст.